Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Агар ҳуҷҷатҳои шумо тамом шуда бошад, Шумо аз границаи Қазоқистон гузаштан мехоҳед? Марҳамат, ба ширкати Муҳиддин занг занед. Суроға: метро Водный стадион, роҳи сафед. Ҳа, ҳамин девола, ҳамин кунҷ аҳамият додӣ? Анами ту сафед карда, сафед карда, сафед карда, сафед карда, то анами кунҷи меоӣ. Бо як бор дигам ту сафед карда, сафед карда, сафед карда, то ҳамин кунҷа. Фаҳмиде? Анака, бачам, ини хитон бубинед, чанд квадрат мешава, ини чанд квадраташда чанд қадар ранг мерава. Ини хитон биге, бачам, барои ҳамин қадар ҷо чанд қити краска дар корай? Рӯиқа? Хитон биге. Ду сатил, боби. Ду сатил. Ду сатил. Ду сатил бошу, меша. Шед, ду сатил ки боша, бачам, иҷибе пеш дурай, иҷибе, иҷиб, иҷибе, иҷибе. Бахабита. Бақаб. Ина бақаб, бача. Ишам бақаб. Ина айрӯи гуфти хитон. Ҳами ду сатил краска мерасонад. Мерс, мерс, мерс. Шид. Калита битейс. Мама. Нанака. Ҳозир бебачам. Алам хел дидеше? Ай ҳамуҷо ки сар мекунен, краска карда миен, та ҳа аламуҷода тамом мекунеша. Мешава. Пеш дуре. Мусафед шидам, чӣ бала. Э вои. Мана, усто? Ина. Ба қабита. Ани аспови ту. Ман иш, бачам, аспови ту. Ин девол, ин ранг, мана, марҳамат, кор куне, ҳақтонро бигирем. Шид, шид, тамом. Шумо моро нагуфтем, ки чанд сум ҳақ мегирем, чанд сомонӣ мешава? Ҳақ ҳақи боби, оли кор кунем, охи. Бай сом мекунем, охи, ба метр мекунем. Ҳар як квадраташда пул метум то. Ҳар як квадраташда. Ҳар як. Пешаки ягон сумши бутум то. Не, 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 оли кор мекунем. Шед, шед, бачам. Ака, бачам, баъд партови бад шидам. Ма бирам, кама как дам бигирум, кама как хов мерам, бачам, ҷои хови минем ҷай. Ина ҳамин дар кор шидам, дарам файро кунем. Шид, шид, тамом. Гӯшна намоне, ташна намоне, уну дастархон, уну чою нону ов. Майли, майли. Баракат дар касбу кортон. Аллоҳу акбар, ман рафтам дамгирӣ. Як сатилша мефурӯшем. Э, не, не. Эй, мусафед хушора мефаҳма. Э, ай куҷо мефаҳма? Ов андохта мишкидан меги, мераса. Мерасонӣ? Мефурӯши? Мефурӯши? Бас. Хувай, охи, берем, а? Пю, пю, пю. Фурӯхтӣ? Краска намефурӯхтӣ. Чва? Ои краска нарасон? Инак. Краска нарасон, краска. Инак яки мусафед бифам, бимон, чӣ мегӣ? Илоҷи воқеа ёфт шид. Чӣ? Намо аспа дидӣ? Дидум? Ҳа? Ҳа? Мегим, краскаро анамо асп хӯрд. Хел? Лаву даҳаи аспа краска мекунем, мегим, краскаро асп хӯрд. Як сатил краскаро асп хӯрд. Гап нест, гап нест, гап нест. Ё фарёд кунем ша. Боби! Э Боби! Боби Мерган! О Боби Мерган! Бача, хом бурдае, хом бурда гӯшна намонде бача. Не, не. Коркотон хубай. Соза, соза. Коро хубаю. Қариб шиде бача. О мешидем Бобию. Ами краска нарасон? Нарасон краска. Вуй! Бача, шумо гуфта будем ним сатил краска сарф мешуд, ма ду сатил овардам, эй! Охи краска мерасон Боби. Мо хтиан Зафарҷон я дастбохо ку сигарет каши рафтем, омадем. Ин ами асп тай ку асп буд ина. Ин ами асп я сатил краскаро хӯрдай. Асп? Ин ами асп, ин ами асп. Як сатил краскаро хӯрдай Боби. Ҳами аспа? Ҳо, ин ами аспи худу дохи Боби. Як сатил краскаро хӯрдай? Ҳо, ин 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 ин. Як сатил краскаро асп хӯрдай? Ҳо, ҳо, ҳо. Ҳозир бе. Чука. Эй, бой мега. Боби? Э Боби. Чӣ мегӣ? Онхо буро я стил краска аст бифаронӣ? Вақте ки ҳамин хонаро шикутур мекардан, и асп ду тон симент хӯрда буд. Занакҷон. Лабай мардак. Ака ҳамаи хизматото бубахшам. И қадар ма дар зиндагӣ хай ягон вақт дағалиам кардам та эҳтиромам накардам, хай буди хеле чизо. Яке ака вақте ки ҳамин касала фаҳмидам дар баданам занакҷон, дига ака мегӯм ки чӣ гуноҳе кард бошам, чӣ камбудие ки карда бошам, ака хай бибахшӣ занакҷон, ман ҳамаашро медонистӣ. Ҳо, мардак. Ягон чизи пуноӣ надоштам, айтам хеле занакҷон. Мисол чанд мошин дорум, чанд қа пул доштум, ҳамха чанд қа ҳамаша худат огаҳ будӣ. Ман гуфтам ки ҳами як сир ай худат пуно доштум занакҷон, як сир. Чӣ сир будай вай мардак? Ҳами умрум беҳуда нарава гуфта ку ман зан гирифтам, як сири пуноӣ доштум. Мебахшӣ занак, мебахшӣ. Э мардакҷон, ту зиқ нашав. Ман хеле сири паноҳӣ дуто дорам.